хадамоти шуғли Литва барои кори мавсимӣ ҳеҷ чиз ба назар гирифта намешавад, ба границаи Қазоқистон сафар кунем. Дар ин мавзӯъ чӣ гуфтанем? Камтар фикротонам мегуфтем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман лайк бимонед. Агар дар Федератсияи Русия нафарҳое ки ҳуҷҷатҳошон тамом шидагӣ бошанд ё ки бихоҳед агар дистансионӣ дарс бихонед, баъд аз соатҳои коритон шумо метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳо ватсапда бинависонед, студентский билет тайёр мекунад ва шумо метавонед ки озодона дарши гашту гузор бикунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Литва шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба кор даъват мекунад. Ба куҷо бояд муроҷиат кардан лозим мебошад? Мо тақрибан чанд рӯз пеш видео карда будем ки ба шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад даъватномаҳои равон кардастанд барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор қабул кардан. Яке аз ширкатҳои калоне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад, ширкати Озон буд ки даъватнома равон кардаги буд ва имрӯз бо Литва инчунин дар ин мавзӯъ қайд карда гуфт. Гуфта мешавад ки теъдоди кормандон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Литва зиёд шудааст. Дар ин бора расонаҳои маҳаллӣ бо истинод ба хадамоти шуғли ин кишвар хабар медиҳанд. Теъдоди кормандон дар Литва, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сол аз 5000 то ба 7000 расидааст. Дар соли 2024 хадамоти шуғли Литва барои кори мавсимӣ ба шаҳрвандони кишварҳои сеюм ба Иттиҳоди Аврупо шомил нестанд 410 иҷозатнома додааст, ки 5 баробар бештар нисбат ба соли 2023 мебошад. Тибқи рӯйхате ки Литва барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ пешкаш кардагӣ аст, аз ин ҷумҳуриҳо ба коргарон дар бахшҳои сохтмон, саноат, кишоварзӣ ва хидматрасонӣ ниёз дорад. Барои коргарони хориҷӣ бисёр ҷойҳои корӣ мавҷуд мебошад. Гуфта мешавад ки айни замон дар бисёр касбҳо таҷрибаи кор талаб намешавад. Ҳар як касбҳое ки мо айни ҳол номбар карда гузаштем, агар ки стажи кориам надошта бошем, ҳеҷ чиз ба назар гирифта намешавад ва талаб карда намешавад. Талаботи асосӣ риояи қонунгузории кишвар, маҳдудияти сину сол то 50 сол ва дигар шароитҳо мебошад. Аз 50 сола зиёд ба кор қабул намекунанд. Ва инчунин Литва қайд намуда гуфт ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолати ба кор ҷалб шудан хароҷоти манзил аз маош барошон пардохт карда мешавад. Ва дар инҷа як савол ба миён меояд ки оё барои кор ба Литва сафар кардан бояд ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба куҷо муроҷиат кунанд? Чунки айни ҳол бисёртар корҳои мавсимӣ сар шудагӣ ҳастанд тавассути сафарбарии муташаккилона аз ҷониби хадамоти муҳоҷират, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар ҳамин ҷо рафта муроҷиат мекунед ва номнавис мекунед. ва инчунин вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод ки аз ҷониби Литва барои коргарон махсусан аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бахши сохтмон ва хидматрасонӣ дархост шудааст. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромии қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва қарор дорем ва бихоҳем ки барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон ба границаи Қазоқистон сафар кунем, рақамошон дар рӯи экран мебирояд, занг бизанен ва ҳатман аз номи мо гап занен, шуморо меоянд айдари хонатон мегиранд, бо нархи арзон гарантияш қатӣ ба границаи Қазоқистон мебаранд. Хоб, як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, эфир гузашт. Бале, дар канали Сомониён Тиҷей ҳастед ё ки ҳамун ватсапе ки номер буд ҳамуда менависен, ба шумо силкаша равон мекунад. Маҳмуд нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди бекор кардани акти никоҳ бояд мо ба куҷо муроҷиат кунем? Мешавад ки сразу акти никоҳа бекор кунад? дар ҳолате ки шумо акти никоҳа бекор карданӣ мешавен, дар ҳамон ҷое ки зиндагонӣ мекунед, ба суд муроҷиат мекунед. Аввалан аризаи шуморо ки қабул кардан, ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳанд. Яъне муҳлати оштишавӣ гуфта ҳамин дар назар астае ки мумкин фикри ақидаи шумо иваз бишавад. Ба ҳамин хотир аз 3 моҳ то 6 моҳ тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо муҳлат метиҳанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр сар мешавад ва то 27 ноябр давом мекунад. Як каси дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, мегӯянд ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон
дар мактабҳо фанҳои нав дохил мешавад. Дар ин мавзӯъ чӣ гуфтанем? Камтар фикротонам мегуфтем. طبق معلومات وزارت معارف جمهوری تاجیکستان بگیریم اگر این چیز مقصد قبول نشید، یعنی که در چندین شبکه ها ما هم شاهد این چیز شده بودیم که باید فنهای الهوایی وارد میکردن برای خوانندگان مکتب میانه، ولی وزارت معارف جمهوری تاجیکستان افیشیال مقصد نشر کرد که یگان همون فنهای الهوایی وارد کردن نمیشود و چخیلی که پیشتر بود همون خیلی میسته. یک کسی دیگر نویسنده السلام علیکم اکای سوربون، اگر запрет باشی از روسیه نبروی چی گپ میشود؟ وقتی که شما запрет نویز شدگین و به شما مهلت میتین برای از روسیه بیرون برآمدن، طبق همون مهلت اگر شما عمل نکنین و در روسیه بسین، مقصد همین قدر بدونن که وقتی به جمهوری تاجیکستان آمدن معلوم میکنن که شما را запрет کردگین، تو حتی میتونن که شما را از رئیس بگردونن. وقتی که از رئیس میگردونن با спецприём میبرن و با واسطه اتاب کردن بعدا روانه میکنن و باز یک گپ دیگره که مهلت запрет میتونن که زیادتر بکنن. یک کسی دیگر نویسنده السلام علیکم اکای سورمون، پاسپورت را аннулировать кардесан ё ин ки не? дар ин бора думаи давлатии федератсияи русия қайд карда гуфта буд ки ҳар нафаре ки дар русия қарор дорад шаҳрвандии дутарафа мебошад, дар ҳолате ки хича ба қайди военкомат намегузорад, паспорти российскиш аннулировать карда мешавад. ин чиз мақсад тақрибан 1 моҳ мешавад ки дар амал рафтааст. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.